Боз салом дуруди бепоён. Дарси имрӯза мо равиши нав, равиши роҳандозии муҳаррик ба сурати ситора секунҷа. Мо агар дар ин барнома бинем, инҷо навиштагӣ аст, яъне ба ҳамин шакл Star Triangle Type 1, ситора секунҷа намуди якум. Агар мо равишҳои пешта қаблиро агар бинем, то имрӯз мо ҳар намуди роҳандозие буд, ба онҳо номи онҳо ном дошт DOL, яъне аз мухаффафи англисӣ Direction Online. Яъне бо восита мо як муҳаррикро мегирифтем, бевосита ба манбаъ пайваст мекардем. Яъне мо як контактор доштем ва ҳамон контакторро васла қатъ мекунем, муҳаррики мо роҳандозӣ мешуд. Агар мо агар ба ёд биёрем, замоне ки мо муҳаррикро роҳандозӣ мекунем ва моторро роҳандозӣ мекунем, ҷараёни роҳандозии он аз 5 то 7 маротиба зиёд мешавад. Яъне агар фарз кардем, муҳаррики мо агар 10 ампер агар истеъмол кунад, ҷараёни роҳандозиш аз 50 то 70 ампера то лаҳзаи ҳамун суръати номиро гирифтан афзоиш меёбад. Яъне агар мо муҳаррикҳои мо чанде калон мешаванд, ҳамин мушкиле ба миён меояд, ки ҷараёни роҳандозии онҳо ҳам калон мешавад. Яъне шумо фарз кунед, ки мо замоне ки муҳаррики мо агар 30 ампер истеъмол кунад, чӣ гап мешавад? 3 зарби 5 мешавад 150 то 7 карат 3 210 ампер, ки ин аллакай як мушкилии калон аст, ки замони роҳандозии муҳаррик як зарбаи калон ба калидҳои васл қатъ ва инчунин ба манбаъ ҳамон пастшавии шиддат оварда мерасонад. Яъне ба бисёри мавридҳо ин равиши DOL корсоз нест, яъне мо наметавонем, ки дар ҳама ҷо ҳамин равиша истифода кунем. Ва як равиши дигар аст, равиши ситора секунҷа. Яъне мо сараввал муҳаррикро ба сурати ситора роҳандозӣ мекунем ва баъдашам ба сурати секунҷа. Замоне ки мо муҳаррикро ба сурати ситора роҳандозӣ мекунем, се маротиба аз тавоноии номиш хурдтар мешавад. Аввал мо моторро бо истеъмоли камтари ҷараён мақсад роҳандозӣ мекунем ва баъдашам ба сурати секунҷа гузариш мекунем, ки ҳамон ҷараёни номиро. Ки агар мо бинем, агар тахминан графикша бигем эҷод кунем, мо болои ин қадар бисёр кор намекунем. Агар ин вобастагии ҷараён агар аз вақт бошад ва инҷо равиши ситора секунҷа, мо фарз кардем, як равиши ситора мегирем, ҷараён як камтар поёнтар, аммо вақт замоне ки гузариш мекунем, ин ситора агар бошад, яъне ин равиши ситора, ин равиши секунҷа ва ин лаҳзаи гузариш аст. Яъне як кам аввал мо ба ҷараёни хурдтар роҳандозӣ мекунем, ки ин боис мешавад ҷараёни роҳандозии мо камтар мешавад. Мо болои баҳси ҳамин ситора секунҷаро қадар бисёр намегузарем ва мерем ба нақшаш. Нақшаро баррасӣ мекунем. Аввал мадор, занҷири қудрат. Сараввал шумо ин қисмата ба назар нагиред. Ин қисмат нест. Фикр кунед. Ва агар ин қисмата бинем, фақат роҳандозии мустақима, яъне мо як калидҳои васл қатъ дорем, калиди муҳофизат дорем инҷо, як контактор барои қатъ васл кардани манбаъ ва як ҳимоя аз серборӣ. Дуруст ки ин ҳам омадагӣ аст, фаза якумо U, V, W, яъне қисмат. Аммо бинед, ки дар инҷо агар бинем, муҳаррики мо мисли қаблӣ се сима нест, шаш сима. Агар мо муҳаррикҳоро бинем, ҳамон тахта клемшон, ҷои клемҳои пайвастшон, аксариятшон шаш сим дорад, аммо баъзе муҳаррикҳо ҳастанд, ки се сим доранд. Ин ба он маънист, ки дар дохили худаш яъне пайвасти ситора аст, яъне ба ин шакл аст. Охири ҳар се ҳамин симҳои мо U2 ва V2, W2 бо ҳамдигар пайваст шудагианд. Аммо аксариятшам шаш сима аст. Мо ҳамон гурӯҳи пайваста агар бинем, ба чунин шакл буд. Яъне ё ин хеле буд, сета, ки ин намуди ситора аст. Ва ё ки ба ин шакл. Агар бинем, охираш дута омадагӣ аст, ба ҳам иттисол шудагӣ. Ин равиши ситора буд, ин равиши секунҷа. Хоб, акнун ин қисмат агар бинем, агар замоне ки К1 мо фаъол шид, яъне К1 мо агар фаъол шавад, аз ин қисмат манбаъ ба муҳаррики мо таъмин мешавад, аммо муҳаррик роҳандозӣ намешавад, зеро ки гурӯҳи пайваст надорад. Тарафи дигари симо, ҳамон симпечи мо холист. Агар К2 инҷо фаъол шавад, бинем, мо охири ҳамаи симоро бинем, яъне V2 ба U2, яъне аз ин қисмат рангашам иваз мекунем, яъне бинем U2 ва V2, яъне ин қисмат V, U, V, W бо ҳамдигар пайваст мешаванд, ки ин намуди пайваст аст, пайвасти ситора. Дуруст? Агар К3 васл шава, бинем L1, фарз кардем мо ин қисмат агар бирем, К3 васл шава, чӣ гап мешавад? Фазаи як омад, фазаи яки мо Ю буд. Ю аввали якум ба охири сеюм пайваст шудагӣ аст. Яъне аввали якум Юи яки мо пайваст шид ба охири дуюм W2. V мо аввали дуюм, яъне фазе ки омад аз дуюм, ба охири Юи ду, ва фазаи сеюми мо ки W1 аст, сеюми якуми W1 сеюми мо аст, омад пайваст шид ба V дуюм. Яъне ҳамон равише ки доштем, аввали якум ба охири дуюм, аввали дуюм ба охири сеюм ва аввали сеюм ба охири якум. Ёки фарқ надорад, фақат дар инҷо як қоида аст, ки бояд аввали як симпеч ба охири дигар симпеч бояд васл шавад. Яъне инҷа бинем, агар ҳамаи муҳаррикҳо аллакай ҷои симошон иваз шудагианд, агар навиштаҷотҳошон мавҷуд боша, ҳеҷ вақт Юи яку Юи ду баровардагӣ нест. Рости ҳамон Юи як аллакай W2 баровардагӣ аст, рости V1 Юи ду баровардагӣ аст, ки мо ҳамон пайвасте гуфтем ин хел ба ин шакл буд, се намуд, ки ситора буд, секунҷа буд, барои осон кардани пайваст аст. Яъне контактори К3 мо агар фаъол шава, муҳаррики мо ба сурати секунҷа роҳандозӣ мешавад. Мерем қисмати фармонам. Контактори К1 мо ном мегузорем. К1 контактори мо аст, контактори асосӣ, контактори аслӣ, ки ин ба ҳар ҳол барои роҳандозии худи манбаъ аст. Аммо контактори К2 мо пайвасти ситора, контактори К3 мо пайвасти секунҷа. Мо агар ин қисматро бинем, агар бинем ҳаст аллакай ишора шудагӣ аст, яъне К2 мо ситора, К3 мо секунҷа дар ин нақша инҷа К1 аллакай тасвир нашудааст, ин К1 мост. Мо замоне ки S3 васл, боқӣ монда ҳамаш ранги ҳамон роҳандозии содаи мо. Яъне ин қисмат агар бо бинем, мушоҳида кунем, мебинем, ки ҳамон равиши роҳандозӣ ба сурати доим аст. S3 мо васл кунем, фарз кардем контактори К1 мо васл мешавад. Контактори К1 чӣ буд? Контактори К1 контактори аслии мо. Дуруст? Яъне К1 васл шид, замон инам теғаи К1 аст. Инҷо ба қайд гирифта нашудааст. Ин теғаам К1 аст. Мо К1 васл мекунем бо истифода аз теғаи ёрирасонаш хушан нигаҳ медорад ва К1 инҷа васл мекунам. Инҷо бинед, агар теғаи S3 мо теғаи басташ омадагӣ аст ба К2, яъне ҳамзамон замони К1 васл шид ин теға Пайвасти ситораи мо сараввал иҷро мешавад. Барои инҷа ҳамаш теғаи бастан, яъне аз ин қисмат аллакай бинем, омад К2 васл шид. Яъне замоне ки мо S1-ро васл кардем, аллакай бевосита контактори К2 ҳам васл мешавад, ки муҳаррик мо ба сурати ситора роҳандозӣ мешавад. Ва замоне ки мо S3-ро пахш мекунем, яъне аз ин қисмат бинем, S3-ро агар мо пахш кунем, ин теға васл шавад. Ин теға қатъ мешавад, ин теға васл мешавад. К2 аллакай қатъ мешавад ва К3 васл мешавад. К3 ки васл шид, гуфтем К3 дар инҷо равиши секунҷа аст, яъне контактори секунҷаи мо аст. Ва инҷо дута теға ҳам ҳастанд, К2, К3, яъне ин қисмҳо. Ино мебошанд теғаҳои қулфи электрикӣ. Блокирующий контакт мегӯям ба забони русӣ. Интерлок қулф. Ба кадом хотир? Ба ҳамон хотир ки шумо як бор бинем, агар замоне ки К2 ва К3 ҳамзамон васл шавад, яъне бинед, агар омад, фарз кардем мо К2, К3 васл шид ва К2 ҳам васл шид. Яъне фазаҳо ҳар се фаза, фазаи якум ба дуюм, фазаи дуюм ба сеюм расиши кӯтоҳи байнифазавӣ мешавад, ки ин ба ҳеҷ ранг қобили қабул нест. Аз ҳамин сабаб ҳатман теғаи бастаи К2 дар масири К1 ва теғаи бастаи К3 дар масири К2. Ва мо мерем ҳамин нақшаро иншоалло дар нармафзори кадеси мо пиёдасозӣ мекунем. Инҷо мо як қисм чизое ки ниёз буд барои камтар гирифтани вақт пешакӣ пайваст кардем. Мерем аз мадори қудрат оғоз мекунем. Яъне муҳаррики моро бед, инҷо аллакай худашам навиштагӣ аст ста делта, дигар намуди муҳаррики мо. Агар ин қисмат бирем, бинед, мо муҳаррик доштем, то имрӯз ин намуди муҳаррика истифода мекард. Аммо имрӯз аллакай муҳаррики ситора секунҷаро истифода мекунем. Хуб, фаза якум омад, муҳофизак аз муҳофизак бо рафт контактори КМ1. Контактори КМ1 мо контактори гуфтем аслист, ки ин манбаъра ба муҳаррик пайваст мекунем. L2 ва L3. Ин ҳимояи сербурӣ. Аммо контактори КМ2 мо буд пайвасти ситора, яъне ҳамаи гурӯҳи пайвасти мо ба ҳамдигар иттисол мешаванд. Ва боз манбаъра меорем ба КМ3 ҳам. L2 ба К ва L3. Мушкил аст. L3. Хуб, инҷо бинем, боз U1 аст, W2 аст. Яъне ин аз аввал секунҷаро мебинем, чунки симоша агар ҷобаҷо кунем, ситора мушкил нест. Мо як ками дигар ина ин тараф мекучонем. Симпечи ҳар се контактро аллакай овардагӣ будем. Видеом ба сеюм. Ҳозир якам. Хуб, яъне фазаи якум мо гуфтем, ки дар худи муҳаррикҳо аллакай Ҷойвазкунии фазаҳо аллакай вуҷуд дорад. U1 ҳасту W2. Мо фазаҳоро бевосита ҳамин хеле пайваст мегирем. Худаш дар худи муҳаррик иваз мешавад. Яъне фазаи якум ки буд ин тараф U, U-и мо буд L1 ва ин тараф омад худашам ба W2 ворид шуд. Дуюмам ки буд V1 ба U2, сеюмам ки буд W1 ба V2. Ва боз ҳамаи анамин фазо. Ин якум, ин дуюм дар ситора ва иншам сеюм. Мебинед, агар КМ дуюм мо васл шавад, ҳар се симо V2, U2 ва W2 бо ҳамдигар васл мешаванд. Мерем қисмати мадори идоракунӣ, яъне занҷири идоракунӣ, занҷири фармон. Хоб, мисли қабли боз чизҳое ки теғаҳое гуфтем мо пешфарз ҳастанд мемонем. Пас аз муҳофизак ҳатман гуфтем теғаи бастаи ҳимояи сербории мо, яъне F2 мо. Қисмати value tag аввал F ва баъдашам рақами 2, ин F2 мо. Баъдам буд стоп ва баъд старт. Хоб, ва инҷоам КМ1 теғаи теғаи худнигаҳдорандаи КМ1 контактори аслии мо. Мерем Т КМ1. То инҷо ки ҳамун ин равиш барои ҳамаи мо ошност, ин ягон чизи нав нест. Яъне мо агар то ин қисмата метавонем як бор бинем, мо агар S2-ро васл кунем, контактори КМ1 ки мо роҳандозӣ шуд, бинед инҷа муҳаррики мо роҳандозӣ намешавад, чунки манбаъ ҳаст, аммо гурӯҳи пайваст дар инҷо вуҷуд надорад. Бо стоп КМ1 қатъ мешавад. Хоб, гуфтем замони КМ1 фаъол шуд, як теғаи ёрирасони мо дар ин қисмат аст. Агар мо нақшаро бинем, инҷо навиштагӣ аст Type 1. Мо намуди дигарам дорем дар нақша ва онам баъдтар мебинем. Мо аз ҳамон равиши якум истифода мекунем. Инам теғаи мо метавонистем дар равиши дигар мо аллакай инҷо мегирем, ягон фарқият надорад. Мо теғаи дигари КМ1 мегирем, яъне замони КМ1 фаъол шуд, бевосита гуфтем пайвасти чӣ анҷом мешавад? Пайвасти ситора. Мо ин корро анҷом мекунем, мебинем чӣ гап мешавад, муҳаррики мо роҳандозӣ мешавад ё ки не. Мерем қисмат манбаъро пайваст кардем. Ҳозир бинем агар КМ1 мо фаъол шавад, контактор КМ2 мо васл мешавад. Бинем аллакай равиши ситора худи муҳаррикам ишораш ҳаст ки ба намуди ситора васл шуд. Ва инҷо як ин ба таври дастӣ аст, маълум аст ки ин равиши мо аллакай ба таври дастӣ аст. Мо инҷо як калиди васли қад мондем барои аз ситора секунҷа гузаштан. Ва гуфтем дар масири ҳарду контактҳоро теғаи бастаи контактори дигар ҷойгир аст. Қулфи электрикӣ буд. Агар ба хотир дошта бошем, ин ном дошт қулфи электрикӣ. Хоб, якам чӣ шуд? Пайваст мекунем. Аввал контакторро гуфтем дар масири КМ2 теғаи бастаи КМ3. Мерем Т КМ рақами 3. Ин қисматам КМ рақами 3. Дуруст? Инҷа ҳам фаз ҷорӣ шуд, омад ба теғаи баста, баъд ба симпеч. Ин қисматам ба ин шакл. Ва инам бинед SC мо аз инҷа аллакай васл мешавад. Яъне баъд аз теғаи бози КМ1. Ва замоне ки SC-ро мо васл кардем, бо истифода аз теғаи худ нигаҳдоранда контактори КМ3 мо КМ3 мо яъне ҳолати васли худша нигоҳ медорад. Ин теғаи худ нигаҳдоранда аст. Инҷа ягон ҷои нофаҳмо нест. Мерем ва роҳандозӣ мекунем. Манбаъ, занҷири фармон, мадори фармон. Аввал SC-ро васл кардем. Муҳаррики мо ба таври автоматӣ аз ҳисоби теғае ки бастае ки дар ин масир буд, яъне SC мо ва ба равиши ситора роҳандозӣ шуд. Мо SC-ро васл мекунем. Чаро? Инҷа як мушкилӣ. КМ3 мо васл шид. Дуруст, мушкилӣ дар инҷаст. Мо бинем ҳар ду теғо КМ3 янд. Яъне ин гуфтем дар масири КМ3 теғаи бастаи бояд КМ2. Агар инҷо бирем КМ2. Агар ҳамин нақшае ки ҳозир ҳамин иштибоҳе ки мо кардем агар дар амалӣ бошад, аллакай мо расиши кӯтоҳи байнифазавиро содир кардем. SC2 ситора ва SC3-ро васл кардем, аллакай секунҷа бинем инҷа. Вақте ки мо SC-ро васл кардем, КМ3 васл шид ва КМ3 КМ2-ро қатъ кард. КМ2-ро қатъ кард ва КМ3 мо васл шид. Равиши секунҷа. Аллакай секунҷа, аммо секунҷа ҳолати васли худша нигоҳ медорад, ки дигар аллакай муҳаррики мо ба сурати секунҷа роҳандозӣ мешавад. То замоне ки мо боз стоп накунем ва боз аз сари нав роҳандозӣ накунем. Сурати секунҷа. Стоп, старт, ситора ва баъд секунҷа. Асосан акун ин нақшае ки мо ҳозир тарроҳӣ кардем, нақша акун маъмулан истифода намешавад, чунки аз ситора ба секунҷа аллакай ба таври автоматӣ бо истифода аз релеи замон, релеи вақт амал мешавад. Ин буд ҳамон роҳандозии муҳаррик ба сурати ситора секунҷа. Ҳамон нақшае ки аллакай равиши нав аст.